Представь кунед, агар ҳамин қонун мо баям бурод, масалан, бачатонро занед, агар бачатонро мегирад, весь Душанбе бебача мемонад. Ҳама буромда меса, ин шумоам гирифта бурафт мемегӯяд. Айни моя бегонӣ гирифта бурафт. А чӯ ини шумоя гирифта бурафт? Гӯяд, е падараш ба чалпак. Дастархони наҳ-панави турецкий саб сафед ама шӯрбоя чаппа кардааст. Мезанам дер мегӯяд. Кунаша тоб дода гирифтам. Ки хотираш аз вақте ки модар хел пучидан мегӯяд ку? Ягон маърака ба вақте ки мерафтем, беодобӣ кунем, агар шумо хел беодобӣ карда хӯрда истодед, модар ҳама хел невидимка бори меомадану дар ини остинчашон кади ҳамту даста медаровардану якта қабида топ медодану ҳамту сар медодану мебурафтанд. Дард баъд аз 15-20 сония, вақте ки пӯст аз дигар ҷош ба гашта мебиёд, қингас кара дар мекард. Вай қанди макка гулиб ҳаминҷо мемонд. Ина номаш одоби пучидан. Ҳеҷ кас намефаҳмид. Шумоям ке месозед. Гира кунед, бо мебиёд де он тараф. Овозата наброр, овозата наброр. Мехоҳед давомашро тамошо кунед? Шакли пурраи барномаи ҳаҷвии Хабиб Баҳриддинов «33 сирри хушбахтӣ» дар самонаи cw.standup.tj. Зиёда аз як соат ханда, қиссаҳои ҷолиб ва ҳазлу шӯхиҳои дӯстдоштаи шумо.